маймун дар даруни ҷангал бисёр саросима давида мера. буҳрон шуд, кризис шуд, гуфта гушнагӣ, қашоқӣ ки аз пешаш шер мебирояд. ҳазрати шер мепурсад чӣ гап аст, чӣ хел додувой дори, доду фарёд? Ки маймунам мега ки хабар надори кризис шудагӣ аст, гушнагӣ, қашоқӣ. хуб шер мега ки ҳичи гап шудагӣ нест. ман пеш гӯшт мехӯрдам, зиндагии роҳат доштам, дандоно шакофта, дар соя нишаста. ҳозирам ҳамин зиндагия дорам, ягон гап шудагӣ нест. чӣ доду фарёд мекунӣ? хуб маймун ба гапи шер аҳамият наметиҳад. боз раҳша давом метиҳад, давидан мегирад. кризис шуд, гуфта буҳрон иқтисодӣ ки аз пешаш гург мебирояд. гург мепурсад маймун чӣ гап? мега хабар надори кризис шудагӣ аст, гушнагӣ аст, қашоқӣ аст. ки гургам мега ки ҳеҷ гап шудагӣ нест. ина ман пеш гӯспанд мехӯрдам, думба, рӯған. ҳозирам ҳамун зиндагиро дорам, ягон гап шудагӣ нест. чӣ доду фарёд мекунӣ? ки маймун боз дав мегирад. кризис шуд, гуфта ана буҳрон иқтисодӣ, қашоқӣ ки аз пеш рӯбаҳ мебирояд. рӯбаҳ мепурсад чӣ гап аст, чӣ хел доду фарёд мекунӣ? маймун боз ҳамун гап мега ки қашоқӣ, гушнагӣ, ина кризис шудагӣ аст, буҳрони иқтисодӣ. ки рӯбаҳ мега ҳечи гап шудагӣ нест. ҳаман пеш мурғ мехӯрдам, ҳозирам мурғ мехӯрам. шикамам сер. ана як баданаш ба пашми танаш нишон метиҳад, мега як ҷомаи зарини пашми зебо мепӯшидам, ҳозирам ҳаминам мепӯшам. ягон гап шудагӣ нест. ки баъд ба маймун таъсир мекунад, фикр мекунад ва ба худаш нигаҳ мекунад, мега ки ҳамино рост мегӯянд. ҳеҷ гап шудагӣ нест, ягон дигаргунӣ нест. ина манам як кӯни сухтаи сурх доштам, луч урён ам пеш. ҳозирам ҳамун будагим, ягон дигаргунӣ шудагӣ нест.